решили. Это для нас судьбоносный проект. Мы начали, мы будем строить. иншаллоҳ ният кардем, савган ёд кардам, то вақте ки ҳастам, то нафаси охирин дар куҷое набошам, барои ободии ватан, барои баландбардоштани сабту сифати зиндагии халқи азизам заҳмат мекашам ва иншаллоҳ ки мо бо ин ҳадафҳои неки худамон дар якҷоягӣ мерасем.